раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов ин оилаи варзишгаронро ба диёри аҷдодии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон хайра мақдам гуфта иброз дошт ки боиси ифтихори ҳар як сокини Тоҷикистон аст ки шумо зодаи ин ватан тавонистед дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат намуда парчами миллат бар фарози парчамҳои мамолики дигар парафшон намоед. иштироки шумо дар бозиҳои олимпии Токиои давлати Ҷопон шоёни таҳсину офаринҳост. Моёншо Маҳмадбеков қайд дошт ки мо тасмим гирифтем ки баъди чандин сол аз зодгоҳамон дида намуда аз зебогиҳои ин диёр ҳаловат барем. Инчунин таклиф намуд ки бо ҳамроҳии писаронаш барои наврасону ҷавонон як толори гӯштин ва мактаб бунёд намоянд ва бо устодони арзанда таъмин намояд. зеро вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зодгоҳи ҷавонпаҳлавонони асил мебошад. раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов иқдоми ин оилаи варзишгаронро хуб пазируфта қайд дошт ки ҷиҳати мустаҳкамтар нигоҳ доштани равобити варзишгарон Маҳмадбековҳо бо дӯстдорони гӯштини вилоят як вохӯрии озодро ташкил намояд. айни замон Маҳмадбековҳо ният доранд баҳри иштирок дар дигар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ омодагӣ дида дар олимпиадаи оянда барои ба даст овардани медал омодагӣ бинанд. онҳо аз пазироии мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мин ҷумла вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон изҳори қаноатмандӣ намуда барои равобити минбаъда дар соҳаи варзиш ҳам дар қаламрави ҷумҳурӣ ва ҳам берун аз он дастгирии худро пешниҳод намоянд. раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои меҳмонони олиқадр тӯҳфаҳои хотиравиро тақдим намуда барои фатҳи қуллаҳои нави варзишӣ комёбиҳо таманно намуд.